Ва ғайр аз ин 1 миллион доллар. Якум саволе, ки аз ҳама зиёд дода мешавад, ин аст: дар ин ширкат чӣ қадар пул кор карда метавонем? Дар ин ширкат шумо бо ду роҳ музд гирифта метавонед: якум, ба тариқи баллҳо, дуюм, ба тариқи унвон гирифтан, яъне звание гирифтан. Биёед, аввал дида мебароем, ки баллро аз куҷо мегирем. Дар ширкати Атомӣ ҳамаи маҳсулот бо худ балл дорад. Вақте ки мо яке аз онҳоро харид мекунем, балли ӯ дар кабинети шахсии мо сабт мешавад ва ҳеҷ гоҳ намесӯзад. Барои мисол, ин набори шампун ва кондитсионер баллаш кифоя аст, ки мо корро оғоз кунем ва ҳар моҳ аз сари нав харид накунем. Баъд аз ин, вақте ки аз зери гурӯҳи шумо низ харид мешавад ва балли лозима ҷамъ мешавад, шумо як маротиба музд мегиред, 25 доллар. Шумо метавонед, ки ин муздро дар як ҳафта ҳафт маротиба гиред, яъне ҳар рӯз 25 доллар кор кунед, яъне 250 сомон. Агар хоҳед, ки 25 доллар не, балки 70 доллар кор кунед, бояд балли шахсии худро 300 000 кунед. Ин рафта мерасад то 1400 доллар, яъне шумо метавонед, ки ҳар рӯз дар хона нишаста 1400 доллар кор кунед. Ин якум роҳи музд кор кардан буд дар ширкати Атомӣ. Дуюм роҳаш бошад, ба тариқи звание гирифтан мебошад, ки ҳафт звание аст дар ширкати Атомӣ. Якум звание мастер продаж ном дорад, ки то 2000 доллар кор мекунад. Ҳамин хел рафта то империал мастер мерасад, ки дар моҳ метавонед 50 000 доллар кор кунед. Ширкати Атомӣ ғайр аз музд барои коргаронаш тӯҳфаҳои бениҳоят гаронарзиш тӯҳфа мекунад. Якум зина, ки мастер продаж аст, ғайр аз музди худ шумо тӯҳфа мегиред хемахем, evening care ва skin care. Бриллиантовый мастер, дуюм зина, низ ин тӯҳфаҳоро мегирад ва ғайр аз ӯ ноутбук. Шаронский роза низ тӯҳфа мегирад сайёҳат барои ду нафар ва премия 2000 доллар. Стар мастер бошад, тӯҳфа мегирад сайёҳат барои чор нафар тӯли 4 рӯз ва премия 10 000 доллар. Роял мастер тӯҳфа мегирад сайёҳат барои чор нафар тӯли 11 рӯз, инчунин арендаи мошини бизнес класс. Агар лозим набошад, метавонед иваз кунед ва дар ҷояш мукофоти пулӣ гиред. Ғайр аз ӯ карта мегирад, дар дохилаш 2000 доллар аст, боз 50 000 доллар премия. Краун мастер мегирад тӯҳфа барои чор нафар сайёҳат ба кишварҳои гуногун тӯли 11 рӯз. Инчунин ба ӯ тӯҳфа дода мешавад мошин, ки нархаш 64 000 доллар аст, карта, ки дар дохилаш 5000 доллар аст, ва ғайр аз ӯ 300 000 доллар тӯҳфа. Охирон зина ин империал мастер мебошад, ки ҳамаи мо барои ӯ кӯшиш мекунем. Дар ин зина ба шумо дода мешавад тӯҳфа сайёҳат барои чор нафар тӯли 11 рӯз ба кишварҳои гуногун, инчунин мошин тӯҳфа карда мешавад, ронандаи шахсӣ ва ассистенти шахсӣ, офиси бепул, ки 165 метри квадратӣ аст, карта, ки дар дохилаш 10 000 доллар аст, фақат барои сарф кардан аст, ва ғайр аз ин 1 миллион доллар.